салому алайкум. Инҷо мо тасмим гирифтем ки барои ришта гузаронидани аввелок хеле қинай онро ба шумо осон карда фаҳмонем. Ина риштаи якум нигоҳ кунед чӣ хел мегзарад. Масалан дар болое мебиёям мобайни оҳане хати мегзарад, дар мобайни инӣ меиса ин оҳане ки хеле қаршидаги яку тарафи поён дар мобайни ҳамин мемониш ай мобайниш гирифта дар ина курҷокак намегзаронӣ шикифа томети дастаи мошинара ай қафҳои петлител яъне медурӣ ба пеши петлител мебариш. Риштаи якум осон ай, ҳамааш осон ай, фақат фаҳмидан накунӣ ришта омад свобода мегзарета мобайнида меиста ай мобайниш ба пинсе мемонӣ дар болою ай қафҳои петлител мегзарад тамом. Дуюм риштаро нигоҳ кунед нахе мегзара мобайни нав оҳан қати меравад ва иҷа так меравад дастаи мошинара томети шикифа яъне томети и петлител қафо меояд. Дар ҳамта як симакча аст як кругли гирдак аст мобайни ҳамон қати мегзара сим ва пинсе буро мегзаронӣ авҷак вақте мегзара нигоҳ кунед бо диққатам кунед вақте он нагзаронӣ намедӯзад баъд шикифа бо томети петлител ба қафош мегзара ба қафҳо ай тарафи пушт меояд ба пешаш мегзара меравад. дуюм ришташам хеле ай тарафи ҳамон омадагиш мегзара ба пеш меравад. сеюм ришташ риштаи сӯзании главни ришта роҳи хеле осон ягон ҷои қинӣ надорад болеам нигоҳ кунед сеюм ришта чӣ хела мом та мебиёяд мобайн хати мегзарад ду оҳанаи ҳамон да мегзара меояд сӯзанда медиҳед тамом баъд кор мекунед дигар ягон роҳи қиниш надорад. вақте агар ришта ки мабодое мекана ё ягон чиз мешавад ҳамаро камертаро бинависем ҷавобшон шавқ метавонем ва мошинаи дар кор бошад дар якон номери телефон аст дар алоқашем тамоми намуди мошинаҳоро меорем ҳастаи дорем иншаалло арзон мефурӯшем дар паноҳи аллоҳ бошем тамом.